почаҳоятон варам кардагӣ аст, тагои чашмотон сиёҳ, жирҳои зиёди шуморо азият метиҳанд. барои шумо патчи аз тарафи компания барои почаро тавсия метиҳам. тӯли 4 сол мешавад ки аз ана ҳамин патчи худи ман истифода мекунам. тамоми дарди пора мегирад. шумо медонед ки ҳозир ман почаҳома личени кардастам. дар баробараш ман ана ҳамин патчи истифода мекунам. тамоми заҳру зуқум, холестирин, руғанҳои зиёти, сиёҳии таги чашм, варами узви бадан, дардҳои раги поча, намакҳои поча, ҳамара анами пластир мегирад. дар як упаковкаш 10 дона ҳай 5 рӯз истифода мебарем. тарзи истифодабариша марҳамат тамошо кунед. чӣ хе ҳамира истифода бурданша шумода нишон медам. бизи ҳуй мекунем шояд ҷоя. инам хади 5 та дора. ина 5 та дора. так. И барои 5 рӯз монад. Неким 2 та ҳай, да я параш 2 та ҳай. Барои ҳар ди почаҳом истифода мекунем. инам хе хулоси гап. инам хе ҳуйш мекунӣ. И наборои навашда тайёр ай, наборои кӯҳнашда ва я ҳуй мекади да и мечаспонди. Да иш тайёр аҷоибот кадиян. Осон кадиян кори мора. инами почаи ма ҳай. ана ҳами ҷашта мемонам. И худаш автоматики мечаспад. Неки пеш аз ина кардан тамошобино крем накунеда почаҳотон. инам хе тамом хова мезанед. ягон зарар надорад. ягон кас ягон кор намешавад. 100% гарантияш кати боди липар метонед истифода кунед. тамом саҳари бо мехӯрем. صبح خير أبو خيرو إنما ده سهر شيء يخزم يكون عمري ميكرم كفتين بوچون نمیشوی این اختراع هم زهر زقمی عضو بدنم میگم قص سابوکاک میخیزی که سابوکاک عضو زخته حس میکنی اینه دیده نه